Assalomu alaykum birodaroy aziz, rosти дин омадагин ми адел даем. Рости адел намедонам причин ҳеҷ намеган, ҳама чи сара заман кардам. Намедонам кадом ибо кадом хай хулоса далсихтон фаҳмидем кадоме ки болои дадай чи дадай шава дел давидем ози суд баровардан мудна хай чи мешава намешава аллоҳ медонад. Ина биродари азиз, ина дидистем, ина ҳама ҳамеҷадай биродаро ҳама ё хай аллоҳ меҳрубон қувватмон буда худованд. Шояд ки видео баъди чӣ ном дорад баъди аз ҷабр омадан аз соғ саломат аллоҳ ёрдамон куда бураем иншоаллоҳ ки дар ютуб хоҳам партофт ба далши гап мезанем русиқатӣ. худованд ҳама вақт моро нигаҳбон боша, ҳама вақт дар ҳақмон дуо кунем ки худованд ҳамеша дар хизмат бошем, дар хизмат будем ҳастем, иншоаллоҳ далшиам ҳастем. Дар киҷое ки бошем, фарнӯ дар Россия, дар кадом давлати рӯи дунё бошем, бояд ҳама вақт хизматгори халқи мусалмон бошӣ. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. охи аллоҳ мебод ҳақм дуо. бародарои азиз, иншоаллоҳ ки хуб ҳастем. бародарое ки ҳиҷома дар шаҳри Москва ҳастем. ҳиҷома бараката дидестем бародаре. ҳиҷомаи ака Қори Мусо ҳастем. бародаро ина номи рош бо номераш дар рӯи экран мемонам. адресош ина метро яна проспект Мир, улица Шепкина 47 С1 букихч мебре. бародарои азиз, нигоҳ кунед ки аксия ҳолиам рафтест. аксия ҳолиам рафтед. меои якум бочка да медуранта. ай бочка чанд қақи хидат мешини, время надорад. чанд қақи хидат мешини. баъди умедрои душ мекунӣ. баъди душ бародарои азиз, дасти массаж, баъди дасти ки шинохтем. аппарат хати массаж мекунад. баъди ӯ агар ки ягон пешаш ягон дардманд ягон чӣ боша, ин хеле мемонад. ягон ҷо ки дард мекунад, ҳамон ҷо ки си сахт дард мекунад, магний да мегӯяд, китаест ки магний мемонад. агар ки дард накунад, ӯ мақсад дар кор нестай. баъдан банкора мемонад, хиҷамат мекунад. бародарои азиз, ҳамаи ҳамин 2000 рубл бародаро. болои и метавонед ки шумо номнавис кунадтон, чӣ хел як бародар ӯ ҳаҷ роӣ кардан, метавонанд ки дар ҳамин расписка менависонатон. иншоаллоҳ ки одамо пуршидан бо ҳамон қуръакашиш мешавад. як инсон дигара метавонад ки ба ҳаҷ равон кунад, ба хонаи худованд равон кунад. ба ҳамин хотир касое ки мақсад дар кори ҳиҷома бародарои азиз, муллои ҷинихонам аз рӯзи 9 май меояд. иншоаллоҳ рӯзи неста 9 май меояд, мо бо рекламаш мекунем. касое ки дар ҳиҷома дар кори марҳамат ина бародаро, ҳиҷомаи баракат ай Қори Мусо. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ боша. барои хотири видеои якта лайк шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.